ин навор лаҳзаҳои содир намудани ҷинояти авбошӣ ва мавриди латукуби шадид қарор гирифтани як нафар ноболиғ аз ҷониби шаҳрванд Давлатов Шаҳбоз соли таваллудаш 2003 сокини ноҳияи Фирдавсӣ шаҳри Душанбе аст. ноболиғ Баротов Раҳмон сокини 17-солаи шаҳри Душанберо бераҳмона латукуб намуда ба саломатию ҷароҳатҳои ҷисмонӣ расонидааст. баъди содир намудани ин кирдори ҷиноятӣ гумбаршаванда бо мақсади раҳо гардидан аз ҷавобгарии ҷиноятӣ ба хориҷи кишвар фирор намудааст. вобаста ба ин ҳодиса аз ҷониби шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ як дар ноҳияи Фирдавсӣ нисбат ба Давлатов Шаҳбоз тибқи талаботи қисми 3 моддаи 237 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида номбурда дар ҷустуҷӯи расмӣ қарор дода шуд. дар натиҷаи гузарондани чорабиниҳои фаврии ҷустуҷӯӣ ва ба роҳ мондани ҳамкориҳои байналмилалӣ гумбаршаванда бо мусоидати бюрои миллии марказии Интерполи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар яке аз давлатҳои ҳамсоя дастгир гардида баъдан ба ҷумҳурии Тоҷикистон истирдод карда шуд. зимни тафтишоти пешакӣ муайян гардид ки Давлатов Шаҳбоз қаблан низ дорои собиқаи ҷиноятӣ буда ба мақсади нишон додани бартарият, нуфуз ва таъсири худ дар байни ҷавонон мунтазам ба содир намудани кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ даст мезадааст. аз ҷумла ӯ аз ноболиғи ҷабрдида маблағи пулӣ талаб намуда ҳангоми рад намудани талаботаш бо истифода аз мушту лагат ва чӯби саққобозӣ ҷабрдидаро мавриди латукуб қарор додааст. айни замон гумбаршаванда дар ҳабси пешакӣ қарор дошта нисбат ба парвандаи ҷиноятии мазкур тафтишоти пешакӣ идома дорад. бори дигар таъкид карда мешавад ки ҳеҷ гоҳ ҷиноят беҷазо нахоҳад монд. риояи принсипи ногузирии ҷазо яке аз омилҳои муҳими таъмини волояти қонун, ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандон ва нигаҳдории тартиботи ҷамъиятӣ ба шумор меравад. дер ё зуд афроди ҷиноятпеша дастгир ва дар назди қонун ҷавоб хоҳанд гуфт.